ҳизби халқии демократии тоҷикистон ҳизби даврони нави давлатдории тоҷикон буда дар фазои сиёсии озод, гуногунандешӣ ва эҳтироми ақидаҳо фаъолият намуда ҳадафу мақсадҳояшро аз тариқи парлумон амалӣ месозад. пешрафти фаъолияти он қабл аз ҳама дар татбиқи ормонҳои мардум, амалӣ сохтани меъёрҳои демократӣ вобаста мебошад. вобаста ба ин мавзӯъ ва ҳамзамон ба рӯзи умумии ҷаҳонии ҳуқуқи инсон имрӯз аз ҷониби факултети таърих, ҳуқуқ ва муносибатҳои байналмилалӣ дар бинои маъмурии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абдуллоҳи Рӯдакӣ конфронси илмии назариявӣ баргузор гардид. имрӯз бо ташаббуси кафедраи ҳуқуқ ва муносибатҳои байналмилалӣ, факултети ҳуқуқ ва муносибатҳои байналмилалӣ, донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ як ҳамоиши тантанавӣ бахшида ба таҷлили рӯзи ҳуқуқи инсон дар мавзӯи арзиши олӣ будани ҳуқуқи инсон ва инчунин таъсисёбии ҳизби халқии демократии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. бояд қайд кард ки ҳамасола дар ҷаҳон рӯзи 10 декабрро ҳамчун рӯзи ҳуқуқи инсон ҷашн мегиранд ва ин сана аз рӯзи қабули эъломияи умумии ҳуқуқи башар вобаста аст. эъломияи умумии ҳуқуқи башар 10 декабри соли 1948 аз тарафи Ассамблеяи генералии Созмони Милали Муттаҳид дар Парижи Фаронса қабул гардид ва ин санади байналмилалӣ хусусияти эъломиявӣ дошта онро дар тамоми ҷаҳон кулли мардум ҳамчун санади тақдирсоз ва мӯътабар қабул карданд ва 74 сол боз инҷониб ин санад мавриди амал қарор дорад ва ӯ ба халқи ҷаҳон асосҳои адолати ҳуқуқиро пешбинӣ менамояд. бояд гуфт ки дар мазмун ва муҳтавои ин санади байналмилалӣ нақши сазовори гузаштагони бароманди тоҷик арзиши гаронмоя дорад. ҳанӯз 539 пеш аз мелод кӯруши кабир дар эъломияи худ дар бораи ҳуқуқ, дар бораи ҳаёти арзанда, баробарӣ ва озодии одамон, раҳоӣ ёфтан аз ғуломӣ ҳамчун таҳқир ба шаъну эътибори инсон ва ҷанбаҳои дигари ҳуқуқи инсонро таъкид карда буд ки онҳо ҳамчун арзишҳои бунёдӣ дар эъломияи умумии ҳуқуқи башар дарҷ гардиданд. дар конфронс ректори донишгоҳ доктори илмҳои ҳуқуқшиносӣ профессор Раҳмон Дилшод Сафарбек, муовини ректор оид ба муносибатҳои байналмилалӣ доцент Худоидодова Шарофат, декани факултети таърих, ҳуқуқ ва муносибатҳои байналмилалӣ номзади илмҳои сиёсӣ Ҳусейнзода Аминҷон, котиби ташкилоти ҳизбии олимони донишгоҳ Бадалов Исфандиёр, доцент Муродова Гулчера ва ҳайати устодону донишҷӯён иштирок доштанд. сараввал Муродова Гулчера ҷаласаи ифтитоҳиро оғоз намуда ҳозиринро шодбош гуфтанд. баъдан профессор Раҳмон Дилшод Сафарбек баромад намуда қайд карданд ки ҳамасола ҷомеаи ҷаҳонӣ 10 декабрро ҳамчун рӯзи ҳуқуқи инсон ҷашн мегиранд ва ин сана ба рӯзи қабули эъломияи ҳуқуқи башар вобаста аст. эъломияи умумии ҳуқуқи башар аз тарафи Ассамблеяи генералии Созмони Милали Муттаҳид 10 декабри соли 1948 дар шаҳри Парижи Фаронса қабул гардидааст. эъломияи умумии ҳуқуқи башар дар шароити имрӯза барои башарият ҳуқуқу озодиҳоро кафолат медиҳад. эъломияи умумии ҳуқуқи башар хусусияти эъломиявӣ дошта дар тамоми ҷаҳон аз ҷониби кулли одамон ҳамчун санади тақдирсозу мӯътабар қабул гардидааст ва 74 сол мешавад ки мавриди амал қарор дораду ба халқи ҷаҳон асосҳои адолати ҳуқуқиро пешбинӣ менамояд. ҳамзамон устод зимни баромадашон қайд карданд ки боиси ифтихор ва сарфарозист ки имрӯз мо дар фазои ваҳдати миллӣ ва рушду шукуфоии ватани маҳбубамон аз 28-солагии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ҷашн мегирем. Тоҷикистон ки дар як марҳилаи нави тараққиёт, давраи созандагиву бунёдкорӣ қарор дорад, аъзо ва ҷонибдорони ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб таҳти сарварии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, раиси муаззами ҳизби халқии демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри ободии диёри хеш заҳмату меҳнат карда истодаанд. ҳизби халқии демократии Тоҷикистон чун ҳизбе ба майдони сиёсат омад ки ба ҷомеаи феълии Тоҷикистон такя дошт ва эълон кард ки ҷонибдори давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд ва адолатпарварии иҷтимоист. ҳизби халқии демократии Тоҷикистон 10 декабри соли 1994 таъсис ёфтааст. ин ҳизби сиёсӣ аз рӯзҳои аввалини таъсисёбиаш таҳти роҳбарии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша ҷиҳати илмомӯзии ҷавонон талош варзида қарорҳои мушаххас қабул мекунанд
аз ҷумла баргузории озмунҳои ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифат, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. Тоҷикистон ватани азизи ман. ва дар соли 2023 баргузории озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат ва давра ба давра зиёд намудани ҳама намуди стипендияҳо тасдиқи гуфтаҳои болост. чӣ гунае ки пешвои муаззами миллат раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар суханронии худ 30 ноябри соли равон дар маҷлиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон иброз доштанд, беш аз 35% аъзоёни ҳизби халқии демократии Тоҷикистонро ҷавонон ташкил медиҳанд ки ин қувваи бузург маҳсуб ёфта пеш аз ҳама аз мавқеи сиёсии онон дарак медиҳад. дар воқеъ имрӯзҳо мо ҷавонон аъзоёни ҳизби халқии демократии Тоҷикистон он ҳама дастуру ҳидоятҳои раҳбарияти олии ҳизб хосатан сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллатро ҳамаҷониба дастгирӣ намуда мазмун ва муҳтавои онро дар кӯтоҳтарин муддат тавассути хонишҳои сиёсӣ ва баргузории аксияҳо ба саҳми сокинони дурдасти деҳаҳои минтақа бурда мерасонем. ва ҳамчунин мо аъзоёни ҳизб аз ҳисоби ҷавонон дар якҷоягӣ бо ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан ҷиҳати ҷалби оммаи васеи мардум дар корҳои ободонию бунёдкорӣ ва маъракаҳои сиёсӣ талош варзида истодаем. мо ҷавононро месазад ки бо пайравӣ аз мактаби бузурги сиёсии пешвои муаззами миллат ва раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар давраи ҷаҳонишавии муносибатҳо нагузорем ки ҳеҷ як гурӯҳҳои тунгарову ифротгаро фазои софи ватани азизамонро ғуборолуд ба ваҳдату осоиши моро халалдор созанд. бо дарки баланди масъулият иброз медорем ки дар бари раиси муаззами ҳизби халқии демократии Тоҷикистон пешвои маҳбуб миллат муҳтарам Эмомалӣ росто истода миллати тоҷикро ба ҷаҳониён ҳамчун миллати кӯҳанбунёд таъриху фарҳанги ғанӣ дошта пайрави арзишҳои демократӣ ташаббускору башардӯст муаррифӣ намуда ватани азизу муқаддаси худ Тоҷикистонро бо баҳои ҷон ҳифз ва бо қимати умри азизи хеш пешрафта мегардонем. сипас Бадалов Исфандиёр дар бораи фаъолият ва дастовардҳои ташкилоти ҳизбии олимони донишгоҳ дар ин самт суханронӣ намуданд. дар охир миёни иштирокчиён мубодилаи афкор сурат гирифт.